аз 25 то 27 апрели соли равон дар шаҳри Бангкоки Таиланд чемпионати Осиё оид ба ҷудо баргузор гардид. ҳайати мунтахаби Тоҷикистон дар ин мусобиқаи бошукӯҳ иборат аз 11 ҷудокор, 2 зан ва 9 мард ширкат намуда чемпионати мазкурро бо натиҷаҳои арзанда ҷамъбаст карданд. бино ба иттилои масъулини соҳа, паҳлавонони тоҷик дар мусобиқаи зикршуда аз худ маҳорати баланд нишон доданд ва дастовардҳои онҳо боиси қадрдонӣ мебошад. пеш аз ҳама ман ин натиҷаҳои беҳтарини дар чемпионати Осиё варзишгарони мо ба даст оварданд. Ман ба тамоми мардуми сарбаранди мардуми тоҷик муборакбод мегӯям. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мебошад, ки имрӯза варзишгарони мо аз тамоми шарту шароитҳо муҳайё карда шудаанд ва баъди бозиҳои олимпӣ варзишгарони мо қариб 6 моҳ мешавад, ки берун аз хориҷа дар тамринҳои машқҳои дастаҷамӣ иштирок доранд, ки ин натиҷаи ҳамон буд, ки имрӯза дар чемпионати Осиё варзишгаро бисёр як натиҷаи хуб ба даст оварданд. зимни бозгашт парчамбардонони меҳанро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе роҳбарияти Кумитаи ҷавонон ва варзиши кишвар, масъулини Федератсияи ҷудои мамлакат ва дигар шахсони расмӣ бо тантана пешвоз гирифтанд. Инчунин ҳаводорону пайвандони варзишгарон низ ба табрики онҳо омада буданд. Варзишгарони мо тавонистанд дар чемпионати Осиё хуб баромад намоянду 7 медалро ба Тоҷикистон армуғон биёранд. Аз ин шумора 5 тояш биринҷӣ ва 2 тояш нуқра мебошад. дорандаи нишони биринҷии бозиҳои олимпии Париж Сомон Маҳмадбеков то қаҳрамони Осиё шудан талошҳои зиёд кард, аммо ба гуфтаи худаш як иштибоҳи сарзада аз ҷониби ӯ боис гашт то медали нуқраро соҳиб гардад. Финалда камтар хато кардам, вақти иловагида хато кардам. Як ҷудои хеле бо тем более дар хеле уровень як хато победа рай даст мети. برای همین انشالله کوشش میکنم که در چمپیونات جهان برم همین سپرنیک خدمت های کره. پهلوانی دیگری خوشنامی ما تیمور رحیموف نیز میانی سنگین وزنها در چمپیونات ذکر شده نایب قهرمان گردید. منتخب جودوی تاجیکستان امکانیت داشت بار اول از لحاظ دستاوی مدال برنجی را به دست دارد، اما از تیم مغولستان شکست خورد. راستی گپ یکی از گیم بعد از این قدر تنفس دوباره برآمدن به میدان در یک روز قبل از مسابقه دستاوی در وزن جمعی 100 کیلوگرم حریفان پرسخت مرا با آنها قواسنجی نمودم. در رقابت فینالی نیز من طول 8 دقیقه با کوره‌گی گوشتین گرفتم. این به نهایت وزبین بود و من برای دستاوی آماده نبودم، زیرا در 4 رقابت وزبین من به نهایت مانده شدم و در رقابت‌های دستاوی گوشتینگی زیبای خود را نشان دادن نتوانستم. محمد صالح قواتов дар вазни 60 кило ва Обид Ҷейбов бо Эмомалӣ Нуралӣ дар вазни 66 дар рӯзи аввали чемпионат мушарраф ба он гаштанд, ки зинаи сеюмро аз они худ намоянд. ҷудокорони дигари мо Абубакр Шеров ва Ҷаҳонгир Маҷидов бо медали биринҷӣ ба ватан баргаштанд. акнун паҳлавонони моро рӯзҳои 2 ва 4 май то скулоҳи бузурги Душанбе дар пешинтизор аст.